тамошобинони азиз, ин лаҳза барномаи раҳбара ҳаст. меҳмони хонадони шумо имрӯз бо дархости тамошобинони азиз мо тасмим гирифтем ба яке аз ноҳияҳои зебоманзари кишварамон, ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон сафар намоем, то чӣ андоза барои меҳмонону сайёҳон дар ин минтақа хизматрасонӣ муҳайё гардидааст. шумо баъди тамошои барномаи навбатии раҳбара воқиф хоҳед гардид. пас моро то охир ҳамроҳӣ намоед. дар бораи мулки хушбоду ҳаво ва манзараҳои афсонавӣ доштани ин пораи хоки ватанам аз забони чандин сокинону меҳмонон шунидему ниҳоят сафари ин мавзеи ҷолиб кардем. хубтарин макон ва зеботарин ноҳия онро ном мебаранд. ноҳияи Хуросон аз тарафи шарқ бо ноҳияҳои Ёвон ва Абдураҳмони Ҷомӣ, аз тарафи ҷануб бо ноҳияҳои Кушониён ва Дӯстӣ, аз ҷониби шимол бо ноҳияи Рудакӣ ҳамсарҳад мебошад. маркази ноҳия шаҳраки Обикиик аз шаҳри Душанбе дар масофаи 45 километр ҷойгир аст. ба деҳаи ҳаёти нав ва дар ин ҷо сари роҳ бозори фурӯши автомобилҳо ҷой гирифтааст ва бисёре аз сокинону меҳмонон маҳз дар рӯзҳои истироҳатӣ барои хариди автомобилҳо маҳз ба ин бозор мебиёянд. ҳоло мо вориди бозор намешавем, зеро ҳадафи мо ба дигар самт аст. дашту теппаҳои васеъ, заминҳои тахту ҳамвор, саҳроҳои беканор бисёр диққатҷалбкунанда буда, дили ҳар меҳмонро ба тасхир меоранд. ҳаво имрӯз офтобӣ мебошад ва манзара ҳатто аз дохили автомобил ҳам хеле дилфиреб аст. ҳамин ҷо шурӯъ мегардад вилояти Хатлон ва худи ноҳияи Хуросон бошад дар қисми шимолии қаторкӯҳҳои Ғозималик ҷой гирифтааст. мутаассифона ин мавзеъ ба таъмир ниёз дорад, зеро дар ин ҷо аллакай ном, лафаву шиор ки номи мавзеъро муайян мекунад пок гардидааст. роҳҳои тахту ҳамвори масири интихоб намудаамон сайёҳати моро боз ҳам беҳтар намуда, хастагиамонро низ эҳсос накардем. бо як суръати хуб автомобили мо ҳаракат намуда, роҳи мунфаршуда имконият дод ки ҳамзамон манзараро аз дохили автомобил хуб тамошо кунем.
бо сохтаву ба истифода дода шудани чунин роҳҳои тахту ҳамвор имконият пайдо гардид, ки дар мамлакат туризми байналхалқӣ рушду нумӯ ёфта истодааст. аз бомбасти коммуникатсионӣ баровардани давлат ва ба кишвари транзитӣ табдил додани он яке аз ҳадафҳои муҳими стратегии давлат ба ҳисоб меравад ва дар ин росто бояд ёдрас намоям, ки роҳи автомобилгард аз самти Душанбе то яъне нуқтаи интихоб намудаи мо Хӯросон хуб таъмир гардидааст, мунфарш аст ва барои автомобили мо низ ягон монеа эҷод нашудааст. бо ворид шудан ба ҳудуди ин минтақа, макони зебоманзару сабзу хуррам, мехостем ҳарчи бештар ин афсункориҳои табиатро тамошо намоему дар ҳофизаи хотираҳо манзараҳои бештареро аккосиву сабт созем. бале, ин манзараҳои табиати афсонавиро, ки зебоияш, рангорангиҳояш ва нотакрорияш тасвирнопазир аст, танҳо оне бовар мекунад, ки худ бубинад. бо дидани боғҳою гулу буттаҳои сари роҳӣ мехостем ҳарчи зудтар ҳар як гулеро бӯй, ҳар буттаеро даст ва ҳар дарахтеро акс гирем. Туризм яке аз самтҳои муҳими сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. Тоҷикистон бо табиати нотакрор ва манзараҳои дилфиреб дар олам беназир аст ва кадом меҳмон сайёҳе, ки ба вилояти Хатлон ба ноҳияи Хӯросон сафар мекунад, ҳатман аз чунин манзараҳо дида менамояд ва дар оғӯши табиат сайру гашт мекунад. бубинед чӣ қадар дарахтони зебои сарсабз ва гулҳои шукуфони лола дорад. биёед ҳатман ба ин минтақа. чуноне ки мо қайд доштем, ин минтақа аз набототу растаниҳои фоидаовар хеле бой буда, нави замбуруғ дар теппаҳои ин мавзеъ зиёд мушоҳида мегардад. ҳатто бисёрии аз сокинон ба фурӯши замбуруғ сари роҳ машғул буда, бо ин васила рӯзгори худро мегузаронанд. Салом апаҷон, марамад апаҷон. Чанд сомон аст замбуруғ? 30 сомон апаҷон. Як донааш, а? Апаҷон, пакет 30 сомон апаҷон. бисёр мехостам маззаи ин замбуруғро бичашам. Апаҷон, мо ҷо дорем дар поён барои истеъмол кардани он мақсад тайёр карда медиҳам ба шумо. ҷои махсус доред? Ҷои махсус аст апаҷон. Набошад онҷо меравем. Хеле писанд. Ташаккури зиёд, набошад мо онҷо меравем. Ташаккури зиёд.
истифода аз манзараи табиат бисёрии сокинон барои ҷалби сайёҳону меҳмонон хайма ва ҷойҳои зебои сайёҳиро сари роҳ бунёд намуда барои хизматрасонӣ бо сифати ҷаҳонгардон аз худ ҳиссаи назаррас гузошта истоданд. мавзеи зебои фахробод ки диққати моро ҷалб намуд яке аз чунин маконҳои сари роҳӣ дониста мешавад. ҳалакаи мо 24 километр роҳро аз душанбе то ба инҷо тай намудаем ва ниҳоят расидем ба мавзее ки барои мо тавсия доданд ба хотири истеъмоли занбурӯғ. табиат дар инҷо воқеан хеле зебо аст. бубинед чандин хаймаҳо бо шароити лозима сохта гардидаанд ва кадом сайёҳ меҳмоне ки ба инҷо мебиёяд ҳатман вақтро дар чунин табиат дар чунин манзара хуш мегузаронад. аҷаб табиати мафтуну дилоро дорад ин гӯшаи зебои тоҷикистон. гарчанде бори нахуст ба инҷо ҳамчун сайёҳ омадем, аммо таассурот фаромӯш нашавандаанд. оби мусаффо, теппаҳои сарсабз, набототу гулу лолазор беҳтарин макон аст барои оромиши рӯҳу асаб ва истироҳати бофароғат. ҳар як мусофиру гардишгар ҳангоми саёҳат ба Хӯросон метавонад дар ин макон лаҳзаи дам гирифта ҳамчунин хӯрокҳои болаззатро барои худаш фармоиш диҳад. ман ҳам ба хотири истеъмоли занбурӯғ ба инҷо омадам, аммо дар баробари ин аз манзараи табиат дучанд лаззат бурдам. тамошобинони азиз, боиси зикр аст ки дар инҷо ба ғайр аз занбурӯғ боз чанд нави дигари хӯрокро низ омода мекарданд, вале мо имрӯз омадем ба хотири истеъмоли занбурӯғ. занбурӯғ хӯроки маъмулии мавзеи Фахробод ба ҳисоб рафта, тарзи тайёр ва омода намудани он низ вақти зиёдро намегирад. болаззат будааст. дар баробари болаззат будани занбурӯғ боз табиати зебо ва хизматрасонӣ низ хеле босифат аст.
истеъмол намудани хӯрок дар табиат лаззати дигарро зам мекунад. аммо дар баробари ин як нави хизматрасонии дигар ба хотири вақтхушии меҳмонон муҳайё шудааст ки аспсаворӣ ва сайру гашт бо асп дар теппаҳои зебо дониста мешавад. ин нави хизматрасонӣ барои ҳар як сайёҳ ҷолиб буда, аз рӯи мушоҳидаҳо бисёрие аз меҳмонон аз ин намуди хизматрасонӣ истифода мебурданд. мо ҳам дар қатори дигар сокинон ва сайёҳон мехостем каме дар табиат бо асп сайру гашт намоем. бо назардошти он ки қариб аз асп меафтодам, аммо лаззати аспдавонӣ ҳамаи инро аз хотираҳо дур намуда, дар назарам ночиз менамуд. тамошобинони азиз, ҳана дар ҳамин мавзеъ ба аспсаворӣ ҳам машғул шудем ки бароям бисёр ҷолиб аст. оре, ин макони сарероҳӣ воқеан нотакрор буд ва ин суханони моро чандин меҳмонони дигар низ тасдиқ намуданд. тамошобинони азиз, аз лаҳзае ки ба ин мавзеъ мо ташриф овардаем, дар ин ҷо бисёр сайёҳон меҳмононро мушоҳида намудаем ва айни ҳол мехостем фикри онҳоро вобаста ба ин мавзеъи хеле ҷолиб бифаҳмем чӣ таъссурот доранд. бори дигар барои шумо иштиҳои том мехостем як суҳбат анҷом диҳем. лутфан мегуфтед ки чӣ гуна ин мавзеъи ҷолибро шумо ҳамчун меҳмон қабул мекунед? беҳтарин қабул мекунем, барое ки ҷои беҳад ҷои ҳавои тоза. мо ҳар вақте ҳамҷа меем, мегзарем, ҷа мешинем, чой мехӯрем, мерем бо далчи раҳмонда. чӣ гуна аст дар табиат истеъмол намудани хӯрок? беҳтарин хӯрокҳо дорад, беҳтарин табиат хушрӯ. айни ҳол барои худатон чӣ нави хӯрок фармоиш додед? хоч. ҳар вақте меем хоч бидорем, ҷа яъне мехӯрем. ҳамон хӯроки маъмулӣ замбурӯғҳо. хӯрокҳо чӣ гуна ҳастанд? беҳад беҳтарин хӯрокҳои хушрӯ дорад. мо ҳар вақте меем. зуд ба ин мавзеъ ташриф меоред? ҳар ҳафта ҳамҷа даем мо. дар баробари сокинон ҳамчунин меҳмонони хориҷӣ ҳам мебиёянд ва ин ҷо мушоҳида меоянд? чанд бор дидем ҳамҷа меоянд, мегарданд меҳмонони хориҷӣ. мо инам мехӯрем, мо мерем чанд ҷо таъриф мекунем, мо ҳам мехезанд меоянд бо. мо дар ин ҷо ҳамчунин дигар хизматрасонӣ махсусан аспдавониро низ мушоҳида кардаем ки беҳад ҷолиб аст барои сайёҳон. шумо чӣ фикр доред? чӣ хуб мо ҳам аспбозем, мо асп метавонем меоем ҷудо. дар баробари истеъмол яъне ба самти экотуризм хеле барои равнақ додани ин нави сайёҳӣ мусоидати хуб дорад. шумо чӣ фикр доред? хеле ҷои хуб, ҷои нав. меем ҷои қастироҳат мекунем, мерем. хизматрасонӣ чӣ гуна? хизматрасонӣ хеле хуб аст, беҳтарин аст. хай меоянд хизмат мекунанд, созай ҳамаш назай. ташаккури зиёд. шумо дар ин ҷо чӣ кор мекунед? дабар менавозам. ҳамчунин дар баробари омода намудани хӯрокҳои лаззатбахш аз ҷониби ин наврасони ҳунарманд боз як намуди хизматрасонии дигар, яъне навозиши мусиқӣ пешбинӣ шудааст. хеле ҷолиб аст.
сафарамонро идома намудем ба сӯи маркази Хӯросон. лаҳза ба лаҳза ҳавои ин минтақа фораму манзараҳои зебои он зеботар мегашт. дар зеботари мавзеъҳо истода акс мегирифтем. аз гулу гиёҳҳои садранги қуллаҳо тамошо мекардему аз ҳавои софу шамолҳои навозишгари кӯҳистон лаззат мебурдем. рамаи бузу гӯсфандон ва чорво дар теппаҳо завқи моро ба табиат ва манзараҳо бештар меафзуд. бошандагони деҳаҳои ин пораи хоки диёр чун дигар мардумони кӯҳистон аслан ба чорводорӣ машғул ҳастанд ва маҳсулоти ширии аз ҷиҳати калоги тозаро дар сари роҳ ба фурӯш мегузоранд, ки ҳам барои сайёҳон қулай аст ва ҳам барои фурӯши маҳсулоти сокинон хуб аст. با سلامت دختر جانی جان خوش آمدید. بیایید نور دیده تاج سر بیایید. زیاد اماک با کدام نوع فروش محصولات شیری مشغول هستید؟ ما در همین سری راه با همین فروش محصولات شیری چالاب من قروت پیستا با همین مشغولیم. چگونه است سودا بسیار خوب است. هم میایم یک تانگ دو تانگ برای فرزندکان میایم هم وقت من تا بگاه خوش میشه. بالاویده که میدیم که بگاه نورکاد با یک چی میبینیم وقتشان خوش میشه بابا جان آمد میگن. بابا جان آمد. خوب است. این چی نمی؟ جرغات است؟ از جرغات. از جرغات. جرغاتی گاو. چقدر تیار میشود؟ یا در همین من همین جرغات میگیریم مثلا در همین یخ میندازیم او نمک میندازیم میکنیم حوال میکنیم شروع میکنیم موافق تابه که همه خیلی چیزی نازک هستی. چیزی شیرین نازک است باشم. از جهت اکولوژی هم تازه. از جهت اکولوژی هم تازه. همه چی تازه برای که این جرغاتای ما همش مال گوای ما دادش علف طبیعی میشره. چون که کالری وای زیاده. هم با یا داروگیان. برای تشنگی ها؟ برای تشنگی. تشنگی را آب دادن بهترین نعمت است. سیاحان مسافران بسیار می‌بیایند به همین منطقه. به این منطقه بسیار می‌آیند برای که این شاهرای جهانی است. همین میگه که نوع‌های تاجیکستان با هم می‌پیوندند. نوع‌های خارجی را با هم می‌پیوندند. برای همین در همین موضع می‌ایستند. از جرغات‌های شما استفاده می‌برند، استعمال می‌نمایند. جان می‌کنند، استراحت می‌کنند، صحبت می‌کنند و گذشته می‌روند. تماشابینان عزیز، خیلی تشنه بودم و تشنگیم رو
ин ҷурғот воқеан шикаст ва фикр мекунам ба шумо ҳам ҳатман писанд меояд. миёни ин ҳама зебоиҳои тасаввурнопазири табиии ноҳияи Хӯросон диққати моро рушди инфрасохтори сарироҳӣ ҷалб намуда, дар қади роҳҳо нави хизматрасонии сайёҳӣ хуб ба назар расид. ҳам нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ, ҳам мағозаву дӯконҳо ва ҳам ташноб дида мешуд. билохира мо ба маркази ноҳияи Хӯросон Обикик расидем. воқеан марказ бо иншооти замонавию муосир ҷолиб буда, ҳар як сайёҳу меҳмоне ки ташрифи он мекунад хотироти беҳтаринро мебардорад. ба монанди сафари мо ки имрӯз аз шаҳри Душанбе ба маркази ноҳияи Хӯросон доштем. тамошобинони азиз, ниҳоят мо расидем ба нуқтаи интихоб намудаи имрӯзаи барномаи раҳ ба раҳ, он ҳам бошад маркази ноҳияи Хӯросон. ёдрас мешавем ки имрӯз сафар доштем аз дарвозаи шаҳри Душанбе то марказ ва ҳамаи он рушди инфрасохтори сарироҳиро барои шумо муаррифӣ намудаем. хусусан барои ман имрӯз сайёҳат ба ин минтақа хеле писанд омад ва барои шумо ҳам тавсия медиҳам ки ҳатман биёед ба минтақаи Хатлонзамин, махсусан ба ноҳияи Хӯросон ва аз зебогиҳо, аз манзараҳои дилфиреби ин минтақа дида намоед. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи раҳ ба раҳ. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд.